Салом алейкум, Али Гуруи Шоёр. Имрӯз ма мехоҳам як чизеро шумо хушрӯ расонам. И ҳама қонуни табиат гирифтагие. Мо мегирем 2 стакан об. 2 стакан об. Ами Худованд замин осмон офаридагие, одамам офаридагие. Тамоми мева, тамоми ами замин хадаш, тамоми дарахт, тамоми инсонон ҳамаш 80% об ай. Яъне об и чизи зинда ай. Ина олимои япониям таҳсиқ карданд. Ана вақте ки аҳамият битен даже бисёриҳо дар об дуо мехонанд, метан мехӯри, мисол фоида мекунанд. Вақте ки мо оби чашмаро мегирем, оби зиндаро, оби ноҷӯшонда оби чашмаро мегирем, оби чашма ҳама вақт зинда ай. Вақте мо ами ина 2 стакан оба мегирем, дар таҷрибамон агар бинем, бисёри таҷрибаҳои кӯҳна гузаштагие, мо инам 1 стакан оба бигирем. Дар ҳамин стакан агар мо суханҳои нек бигем, суханҳои нек бигем ки ҳамин оба мегем бисмиллаҳ, ба номи Худованди бахшанда ва метавон, бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Ҳамин об мара шифо те. Ҳамин чиз суханҳои неки мехоҳем, ҳамин обда гуфтан дар кора. Шарт нест ки ту қуръона тамом кар, баъд ҳамаи сурура дар об сливат кар. Не. Суханҳои нек мегӣ, ҳамин оба ки мехӯрӣ, ҳамин об туда шифо медиҳад. Агар мо дар и обаш бигирем, суханҳои бад бигем, ки бихӯрем, ҳамин об суханҳои бада дар организм мебарад. Барои ҳамин ҳама вақт битонем хубӣ кунем, суханҳои нек бигем. Неки касе агар дар дигар одам дар об суханҳои бад гуфта метия, дигар одама мехӯрона, ҳамин бади кардагиш 1000 маротиба худашда бармегардад, яъне зарари зиёд мебинад. Агар ба одам хубӣ бихоҳем, дар ҳамин об чӣ суханҳои нек мегем, бихӯрем одама шифо бита, суханҳои нек мегем, коршам барор мегирад, коршам пеш меравад, баракат меёвад, бои ба давлат мешавад, соҳу солим мешавад. ҳамин обда суханҳои нек гуфта хондан дар кора. Обда чизе биги қабул мекунад, дар одам передаватш мекунад. барои ҳамин ҳаракат кунем ки обда суханҳои нек бигем, ҳар саҳарӣ шиками гуруснада 200 грамша бихӯрем. ҳам шифои комил меёбем, ҳам баракат меёбем, ҳам коротон пеш меравад. худо ҳамаи шуморо баракат я саломат бошед.